ассалому алайкум, подписчикои азизи мо. Дар тамоми кишвари Тоҷикистон занҳои ҳунарманд қурутоб, шакароб мепазанд ва як нафар подписчики мо бо исми Ширингул ба мо ин наворро фиристод. Тарзи тайёр кардани қурутоб дар деҳаи дурдаст. Тамошо кунед. қурутоб хӯроки маъмулии тоҷикона мебошад ва аслан тамоми тоҷикон аз ин хӯрок истифода мебаранд. Бисёр хӯроки лазиз аст. дӯстои азиз, агар ки нони танӯрӣ бошад боз ҳам беҳтар мебошад. ана танӯр афсондем. нон бувад чун ҷони одам, қуввату дармони одам, зеби дастархони одам. бале, хонаи кадом тоҷике ки шумо меравед, ҳатман нони гармаш рӯи дастархонаш тайёр аст. нигоҳ кунед. Аслан тоҷикоиро дар назар дорем, ки дар маҳаллаҳои деҳот зиндагӣ мекунанд. бисёр ҳам меҳмондӯстанд. умуман халқи тоҷик ҳамаш меҳмондӯстанд. ин подписчики мо ки хеле зани ҳунарманд мебошад, ба мо ана ин нонҳои калонро фиристод. ба ин нонҳо нигариста ҳаваси кас меояд, иштиҳои кас кушода мешавад. машаллаҳ, дастатон дардро набинад. дар дедон нон пухтанро на ҳар зан метавонад. ба фикри ман нигоҳ кунед, нонҳои дедониам тайёр шуд. дӯстои азиз, акнун қурутоб мекунем. тарзи қурутоб тайёр кардан ахтор метонед. чакара об мекунед ё қурута, фарқ надорад. дар чакаҳои Тоҷикистон вақте ки чакаи тоза бошад бисёр бамаза, чакара қати кабутӣ якҷоя мекунед. кабутӣ, помидор, бодиринг чӣ хеле хитонда маъқулай. ана акн нонро реза мекунем. дӯстои азиз, тамошо кунед ва ба ин нафарро иштиҳоитон мегем. мо бошем бо ҳавас, мегӯям ку дидан асту хӯрдан не. бисёр ҳавасам омад. нигоҳ кунед чӣ қадар бамаза шава баи мо қурутобмо хушрӯ. нигоҳ кунед дӯстои азиз, анаҳа қурутобам кардестиям. оҳо, гап нест. дар дедон ду намуд нон пухта, нони танӯрӣ ва якта фатирам пухта партофтан барои қурутоб. нигоҳ кунед. ташаккур ба ин подписчики мо ки чунин навори лазизро ба мо фиристод. ва лаҳзаи мо ба деҳоти Тоҷикистон рафтем. дӯстои азиз, акнун аз рӯш рӯи равғани зағир мерезем ё равғани зард. ҳар кас ҳар хелай. ба фикри инҷа равғани зардай бисёр бамаза мешавад. нигоҳ кунед. ин гуна қурутоб бисёр серғизо ҳам мебошад. дӯстои азиз, анаҳа ира барои ба фикри кӯдакотон тайёр кардем. маладси занҳои тоҷик, шумо беҳтарин ҳастед. ташаккур барои ин навор ки лаҳзаи моро ба як деҳоти дури Тоҷикистон бурд. худованд нигаҳбони мову шумо бошад. саломат бошед.